бахшида ба 30-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон дар ҳамаи ҷамоатҳои деҳоту шаҳраки шаҳри Турсунзода иншооти зиёди таъйиноташон гуногун ба нақша гирифта шуда, марҳила ба марҳила аз ҷониби соҳибкорони ватандӯсту ободкори маҳаллӣ мавриди баҳрабардорӣ қарор мегирад. дар ҷамоати деҳоти Қаратоқ, деҳаи Батош як маркази саломатӣ аз ҷониби соҳибкори маҳаллӣ оилаи Сайфуллоевҳо ба истифода дода шуд. дар рафти кушодашавии иншооти мазкур намояндаи ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон Маҳмадалӣ Ватанзода, вазири тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоии аҳолии ҷумҳурии Тоҷикистон Олимзода Насимхоҷа ва намояндагони мақомоти маҳаллӣ иштирок намуда ҳамаи ободкориву созандагиро самараи ваҳдати миллӣ ва натиҷаи сулҳу суботи кишвар арзёбӣ карданд. мо соҳибкорони ватанӣ дастури супоришҳои созандаи муҳтарам пешвои миллатро дастгирӣ намуда барои ободии диёр ва шукуфоии Тоҷикистони азиз кӯшиш менамоем. Маркази саломатии деҳавӣ ба мақсади ҳифзи саломатии сокинон сохта шуда бо таҷҳизоти зарурӣ муҷаҳҳаз гардонида шудааст. мо мин баъд низ барои ободӣ ва пешрафти ватан аз тамоми шароитҳо истифода мебарем ва барои ватану худ хизмат менамоем. қобили зикр аст ки бинои ин марказ ки сохтмонаш аз давраҳои иттиҳоди шӯравӣ боқӣ монда ба талабот ҷавобгӯ набуд, аз ин хотир соҳибкорони маҳаллӣ тасмим гирифтанд як бинои замонавӣ сохта ба истифода диҳанд. бино аз 3 ошёна ва 24 утоқи корӣ иборат буда бо харҷи 1.5 миллион сомонӣ сохта шудааст ки 27 нафар кормандони соҳаи тиб бо ҷои кори доимӣ таъмин гардиданд. анакнун марказ метавонад ба 11 000 аҳолии деҳаҳои Батош, Меҳробод ва Шунук хизмати тиббӣ расонад. бинои марказ дар ҳолати садамавӣ қарор дошта ба талаботи ҳозира ҷавобгӯ набуд. ман бо ёрии соҳибкорони деҳаи Батош, оилаи Сайфуллоевҳо ба мо як маркази саломатии замонавӣ сохта ба мо имрӯз тӯҳфа карданд ки аз номи кормандони маркази саломатӣ мо аз онҳо миннат дорем, ба онҳо раҳмат мегӯем. ин маркази саломатӣ дорои ҳуҷраи занона, ҳуҷраи хатна, ҳуҷраи табиби оилавӣ, ҳуҷраи гиёҳдармонӣ, ҳуҷраи ташхиси ултразадо, ҳуҷраи мактаби модарон ва гиёҳдармонӣ иборат аст. мо кӯшиш мекунем ки ҷавобан ба ин ғамхории ин шахсони мӯътабар ҳарчи хубтар, нақстар ба халқ хизмат расонем. бояд гуфт ки дар даврони истиқлолият дар шаҳри Турсунзода бунёду аз навсозии чандин иншооти зидди дорои таъйиноти гуногун хеле афзуда аст ки бо ба истифода додани онҳо дар ин гӯшаи кишвар сокинони зиёд бо ҷои кор ва маоши хуб таъмин мегарданд. бахшида ба 30-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон дар ҷамоати деҳоти Қаратоқ зиёда аз 30 иншооти ҷашнӣ ба нақша гирифта шудааст ки то имрӯз зиёда аз 10 иншоот ба истифода дода шуда ва дар боқимонда иншоотҳое ки ба нақша гирифта шуданд то имрӯз 60-70% корҳо ба анҷом расонида шуданд. боварии комил дорам ки сафи иншоотҳои ҷашнӣ то 30-солаги истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон ба истифода дода мешавад зиёд мешавад ва соҳибкорон низ ин иқдомро хеле хуб пазирифта оиди корҳои ободонӣ ва созандагӣ бисёр як фаъолона иштирок карда истодаанд. мо мардуми ҷамоати деҳоти Қаратоқи шаҳри Турсунзода кӯшиш мекунем ки ҷашни 30-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистонро ба як рӯҳияи баланд бо дастовардҳо пешвоз гирем. дастовардҳои даврони истиқлолият аз он гувоҳӣ медиҳад ки мардуми ватандӯсту сарбаланди ин гӯшаи кишвар таҳти сарварии асосгузори сулҳу ваҳдат пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ дар таҳкими иқтидори иқтисодии Тоҷикистон саҳми арзанда мегузоранд ва саъю талош ба харҷ медиҳанд ки баҳри ободии маҳалли худ саҳмгузор бошанд.